ҳангоми эҳсоси заминҷунбӣ кӯшиш кунед ки ҳаматарафа ҷои худро аз назар гузаронед, то дуртар аз тиреза бошед ва шишапора ба болоятон нарезад. ҷои интихоб кардаатон холӣ аз ашёҳое бошад ки ба саратон меафтад. бо эҳтиёт то чӣ қадре ки метавонед дар замин шинед ва хам шавед. бо дастонатон ё ягон ашёи сахте ки таги дастатон меафтад ба монанди китоб, компютер, болишт ва ғайра сару гарданатонро пӯшонед ё муҳофизат кунед ва интизор шавед. агар дар наздикии шумо мизи устувор бошад, аввал амалҳои дар боло зикршударо иҷро кунед, яъне ба замин шинед, сару гарданатонро бо дастатон пӯшонед, пас аз он ҳаракат карда худро ба таги миз андозед. бо як дастатон пояи миз ва бо дасти дигаратон сару гарданатонро пӯшонед ва то қатъ шудани ларзиш дар он ҷо интизор шавед. дар ҳар маврид асобағалатонро дар наздикии худ нигоҳ доред, то ҳангоми қатъ гаштани ларзиш онро истифода баред. баъди қатъ шудани заминҷунбӣ аз ҷои паноҳ шуда баромада, бо роҳҳои бехатари эвакуатсионӣ ба берун бароед.